Аркад намешноси Матом, Нимасир, ами одаморо бишноси агар Бансир бишноси агар начхш ба ҳолату вайпай бебудии худат зиндагии худат ҳасти хондаги ами китоби Сами Багачиҳои Вайдони ба забони тоҷикӣ шахси бойтарини Бобул. Ин инсонҳоро персонажҳоро тамом миллионерҳо миллиардерҳо мешносанд. Тавсия додаган ҳамин китоба барои нафаре ки маълумоти иқтисодӣ ёки маълумоти молишон камай ҳамин китоба бихонанд ба монанди Багати папа бедни папа ё бисёр ани китобо. яке амиро ами чи Сами Багачиҳои Вайдони барои чи ба хотири маслиҳатҳои муфид додагия барои ҷамъ кардани сармоя, захира кардани сармоя ва афзун кардани сармоя беҳад маслиҳатҳои хуб додагия. Рост мегӯяд дар зиндагӣ истифода мебарем. Бисёри мо мехоҳем мефорамон ки миллионер шем, миллиардер шем, муваффақ бошем дар зиндагӣ. Неки муваффақ фақат ба хоҳиш намешавад баробаро. Хоҳиш дар баробараш амал. Яъне дута якҷоя бошанд агар яъне ки ту дар зиндагӣ як чизи чи муваффақ мешавӣ. Агар не нашид. Ас аҳамият дода бошем баъзе вақт ягон роликҳои мотиватсиониро тамошо мекунем, мотиватсия дар потолок мехезем, тамом медавам, мепарам, машқ мекунам, ҳафташ забояд ман 40,000 50,000 кор кунам. Яъне ки ҳадафҳои слишком баланди баъд мемонед, я мезанӣ 3-4 рӯз мезанӣ, мебинӣ ки нашидестай, наметониш, баъд дурӯғ мегӯянд. Не охир барое ки муваффақ шудан, барои ҳадаф дар расидан, ҳадафҳо целотона аввал хурд сар кунед. Мисол як гафта таввал биги вақта қати корро дахода распределят ки чӣ кор кунӣ, чӣ хел кунӣ. Ҳамаша распределят кунам, як гафтара кӯшиш кар рӯи расписания кор кун. ҳафтаи дигар дуташ ку, 3 ҳафташ ку, 4 ҳафташ ку. Асосан як дисциплина мегӯянд. Дисциплина набоша, намешавад охир хаос мешавад. Ҷое дар ки хаос боша ҳама вақт бардакай, чӣ дар зиндагӣ, чӣ дар мафкурамон. Барои шахсията баланд бардоштан бояд одамзод ҳама вақт айпаи развития личности, яъне ки такмил додани чӣ ҷисман, чӣ рӯҳан, чӣ шууран инсон ҳама вақт бояд талош кунад. Китоб хондан западло нест. Хай вақт дар мактаб ба донишгоҳда мефаҳманд хондан дурӯғ исус. Не, мо одамое ки мактаб донишгоҳро тамом кардан, кор доранд, вазифа доранд, ай савод ки танқисӣ мекашанд, пушаймон шудагианд, тамом дигар ягон кор накард, просто пушаймон шудагианд. Не, я Расули Акрам саллаллоҳу алайҳи ва саллам мегӯяд ки охир ай гавра то ба гур дониш биомӯз. Яъне ки ягон вақт дер шудагӣ нест. чӣ қадар бо ҳозидани момент донишомӯзӣ осон шудагӣ барои мо шумо ки аудиокнигоҳо ҳастанд. китоба гӯш мезани наушника гӯш кардан меравӣ, корта кардан мегирӣ. дар ҳамин шахси бойтарин Бобул ма дар ютуб ёфтам каналша ва як бародар хиш ба ҳолаш худованд заҳматҳоша қабул кунад, худованд аҷр савоб бизад беандоза шуда. бидорем бародарро подписатсия кунед. ҳар нафаре ки мисол бародари тоҷик, ҳар нафаре ки заҳмат мекашад барои беҳбудии як таи дигар, барои беҳбудии ҳамватанои худмон, ҳамон бародарро дастгирӣ кунед. бидорем бисёр китобҳоро аз забони хориҷӣ ба забони тоҷикӣ перевод кардам. ман одама намешносам, просто ман дидам ки меҳнат кардесай, барои ҳам шумоам тавсия метавонам. бидорем ҳамин китоба гӯш кунед. таксӣ мезанӣ, курьери, тракери, савдогари чизе бошӣ набошӣ, ҳамин китоба бизад наушника гӯш кардан бигир. ба забони тоҷикӣ, русӣ, англисишам ҳастай. бихонед, маслиҳатҳои хуби хубшона бахтон қайд кунед, дар зиндагитон истифода баред. ҳам нафарое ки мегӯянд кормон баракат надорад, пул ҷамъ карда наметавонем, зиндагӣ мушкилай, қиматияй, дунё дара проблемай, ин дунё сартопо проблемай, то мурдан мура иншаалло бепроблема намешинем. миллиардерҳоам проблемаи миллиардерихшон надоранд. инсон дар ин дунё ҳеҷ вақт бепроблема намешавад. бепроблема вақте дарвозаи ҷаннат дар дор омади қасрта нишон доданд, ана ҳолата баъд биги бепроблема мешавад. дигар сартопо зиндагӣ пури проблема, мушкилӣ дигар. не ки мо ҳамин мушкилиро чӣ хел ба худмон қабул мекунем, чӣ хел ислоҳш мекунем, чӣ хел айпаи пешравӣ мешавем. пешравии ҷисмонӣ, рӯҳӣ ва ақлонӣ. ҳама вақт вақте сарфакорона истифода барен. аудиокнигоҳо бисёрам бародаро бизан наушника гӯш кардан бигирен. подписатсияро фаромӯш накунед бародаро, якҷоя пешравӣ мекунем. худо намотад нигаҳбон бошад.